Ассалому алайкум, дӯстони азиз, хоҳарон, модарони меҳрубон. Хуш омадед ба канали мо. Дӯстони азиз, влоги имрӯза аз пухтупазсар мешавад. Имрӯз ман фаршированный перец мепазам. Пурра тарзи тайёр карданашро ба навор нагирифтам, барои он ки ҳар яке шумо метавонед инро, ҳар кас ҳар хел тайёр мекунад. Дар ин ҷо дӯстони азиз ман перецро пур кардам, ба дег андохтам ва камтар фарш мондагӣ буд. Фаршро тифтел кардам барои Ҳасан-Ҳусейн намехӯранд перецро. Фикр мекунам ки кӯдакони шумоён ҳам ҳамин хел ҳастанд. Бисёр кӯдакон намехӯранд перецро. Дӯстон, боз гуфтаниам ки мо рӯз то рӯз зиёд шуда истодаем, подписчикони нав омада истодаанд. Аз ҳар яки шумо ман миннатдор ҳастам. Раҳмат барои он ки вақти худро дареғ надониста канали моро тамошо мекунед, лайк мемонед, комментарие менависед. Дӯстони азиз, дар ин ҷо хӯроки мо ҳам тайёр шуд. Ман ҳозир кӯдаконро фарёд мекунам. Абед мекунем, баъд ман ба Валберес меравам. Боз заказ доштам, заказҳоям омаданд. Мебиёрам, баъд ба шумо абзор мекунам. Дӯстони азиз, ба шумоён ҳам иштиҳои таомхоҳонам. Дӯстон, ман ба Валберес рафта истодам ва дар роҳ ин зебогиро дида хостам ба шумо навор кунам. Гулҳои беҳад зебо. Ва боз хоҳарони азиз, ман аз шумоён пурсиданиам ки касе агар донад ба ман ҳатман нависад. Ман мехоҳам ки дар рӯи ҳавлимон ёлка шинонам аз питомник, аз замин магазине ки ҳамин хел растаниҳоро мефурӯшанд. Аз ҳамон ҷо мегирам як ёлкаи майдаяк, дар рӯи ҳавли мо шинонем. Чӣ хел мешавад? Мумкин ё не? Касе донад ба ман нависад ки дар хона мумкин аст ё ки не. Ана ҳамин хел ёлкаро мехоҳам дар хона шинонам, дар рӯи ҳавлӣ барои кӯдакон дар вақти соли нав. Боз мегӯянд ки ҳаворо тоза мекунад ана ҳамин ёлка.
боз подписчикони нав пурсиданд, ки ман чанд фарзанд дорам. Ман 8 фарзанд дорам. 4 приёмный, 4 фарзандони биологии ман, 4 писар ва 4 духтар. Фарзанди калониам 20 сола, духтарчаи хурдиам 3 сола. Писари калониам Рустам ном дорад. Ҳоло дар хизмати ҳарбӣ дар Дальний Восток хизмат мекунад. моҳи август присяга мешавад. албатта присяга ки шуд, ба ман навор рӯй мекунад. ман ба шумоён ҳам поделиться мекунам. 3 фарзанди хурдим ба детский сад мераванд. 4 мактабхон ҳастанд. бо баҳои хубу аъло мехонанд. Настя хусусан алухон аст. ҳамаи экзаменҳои ВПР ки мегӯянд баъди синфи 4 месупоранд, ҳамаи ВПРашро бо баҳои хубу аъло супорид. дар ин ҷо ман дӯстон ба магазин даромадам. барои хона моиши, чистиши, ин хел чизо дар кор буд. ҳамашро харидам ва бисёр хоҳиш кардед ки ман дар бораи чӣ хел кӯдаконро гирифтам ана ҳамин нақл кунам. аз ман пурсиданд ки ман кӯдаконро аз детдом гирифтагӣ ҳастам ё аз куҷо. бале, ман кӯдаконро яктоашро аз дом малютка гирифтагӣ ҳастам. дом малютка ин пеш аз детдом дом малютка мешавад. агар кӯдак хурдсол бошад, дар дом малютка зиндагӣ мекунад. баъди синни 4 солагӣ ба детдом меравад. фарзандони ман мобайни якдигар хоҳару додаранд. инҳо дар оила 5 духтар ва 1 писар. духтари калонияшон, яъне хоҳари калонияшон 23-24 сола. вайро ҳам дигар падару модарон тарбия додагӣ ҳастанд. лекин духтарчаи аз ҳама хурдӣ ҳоло бо модараш, модари биологияшон боз таваллуд кардагӣ. дӯстони азиз, дар ин ҷо ман заказҳоямро аз Валберис гирифтам. ба хона меравам, баъд ба шумо абзор мекунам. дар Валберис скидкаҳои беҳад калон рафта истодааст. шумоён ҳам даромада бинед. ва баъд дӯстон ман ба апека рафтам. ниятамро гуфтам ки ана ҳамин хел. дар он ҷо ба ман чӣ хел документҳо, ҳуҷҷатҳо лозим рӯйхаташро доданд. ман гирифтам, аз пайи документ ҷамъкунӣ шудам. дар он ҷо ҳатман справка дар бораи даромадатон, ойликатон, хонатон, чанд квадратура доред, чанд сум ойлик мегиред. документҳоро ман ҷамъ кардам. ба хонам омадан аз апека, аз администратсия шароити хонаро дидан. то ҳатто холодильникҳо, шкафҳоро проверка карданд, ки шароит дорам ё надорам. баъд розигӣ доданд, ки ман равам бинам. ман рафтам ба приют. қати кӯдако гап задем. онҳо хоҳиш карданд, ки мебиёянд бо ҳамроҳии ман. ба хона омадем. ба онҳо бисёр маъқул шуд. оилаи мо хоҳиш карданд, ки ман монам онҳоро ва гуфтанд, ки дигар намехоҳанд ба приют рафтан. дӯстон, дар ин ҷо ман барои подписчикони нав ҳавлиямонро навор кардам. марҳамат, тамошо кунед.
дӯстони азиз, ана ин хел пастелни биллиёро барои хоҳарам заказ кардам. Ба вай бисёр маъқул шуд. Ман аз ин пештар заказ карда будам. Беҳад качествоашон хуб буд. Ман шуштам, ягон рангашон дигар нашуд. Шумоям метавонед заказ кунед аз Wildberries. Нархаш 870 рубл. Ана ин шимро барои Малика заказ кардам. 900 рубл. нархи пештараш 2500 будааст. Ба 900 рубл ба заказ кардам. дӯстони азиз, дар ин ҷо навори мо ба охир мерасад. Тансиҳату хонаобод бошед.